салом алейкум ҳамдиёрони азиз. 13 июни соли 2023 мебошад ва ман шумо навор аз даруни гармхонаи худам. ман ин гармхона пешниҳод мекунам оиди ангури пешпазак преображение. ангури пешпазаки преображение хушоҳои пешаш пухт, ба ҳамин рӯз пухт, лекин дар кӯча бошад ин намепазад. оли ин барои чи дар хонаи ман барвақт пухт? Барои он ки ман аввали инро дар гармхона як 20 рӯз пештар разгон дода бедор кардаги будем, калон кардем. анам хеле кам сурх мешавад, сурх мешавад. айни ҳол бисмиллаҳи раҳмони раҳим мазааш мағзои ангури пешпазак бар ин. ангурои пешпазак хеле ки маълум аст он қадар ширин нест, лекин кадом мегӯяд барои бозор мекунад, барои пул кор кардан ин мешавад, чунки барвақт мепазаду бозор мебурояд. ин ҳамун преображение дар регар инро оқ шоҳона мондаган. барои чи ки ҳамин ба монанди шоҳона аст, калон ҳаҷм аст, ба монанди шоҳона аст ва сурх намешаваду хеле камтарак сурхша мешавад. оқ шоҳона мондиан. ин аст ангури преображение. дар даруни гармхона нағз гулаш бордор намешавад, чунки ин маҳкам буд. агар дар кӯча бошад нағз бордор мешавад. дуюм ангури талдун мебошад. ангури талдуни мо сангбори сахт аст. ин худи ангур модарзод сангбори сахт мешавад. ҳоли хом аст, чунки барвақт ранг мегираду дертар мепазад. ана ин афзоиши ангур дар ҳамин таърихи рӯз. ин аст талдун. ҳамдиёрони азиз, аз ин талдун, аз ин преображение мо ниҳолашро дорем. донаҳояш калон, ҳоле аз ин калон мешавад, баромонанди шоҳона мешавад, лекин ин қарс мекунад. ин сангбори сахт дона дорад. ино кишмиш нестанд. ана ҳамдиёрони азиз, ангури навъи талдун. ана ин аст ангури навъи талдун ва инҳояш бошад ангури навъи преображение, яъне ки оқ шоҳона ба гуфти регариҳо. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед.